ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз 2 марти 2026 сол. Обши 11 дона эълон аста, 1 то замин, 10 то хона, нархно аз 55,000 сомон то 295,000 сомона. Мақсад ки хонаҳоро дорем дӯстон. хонаҳо ҳаста аз Душанбе, аз Ленский район, аз Ваҳдат, аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Кӯлоб, аз ноҳияи Восе, аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Бохтар, хулоса ва аз дигар гӯшаву канори Торкистон навортон мекунем, тамошо кунем. Як замини 55,000 ҳам дорем ки баъри шумо навор мекунем. баъдан дӯстон барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, чизе ки мақсад барои реклама дорен, чизе ки мақсад барои дар кӯтоҳтарин муҳлат фурӯшӣ дорен, метавонен дар WhatsApp рекунен. худо хоҳад реклама хушрӯ карда дар фурӯш мегузорем. навор да лайк кунен, дар канал подписатсия кунен. видеонавора шурӯъ мекунем бача азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекӯлоб ва дигар самтҳои Торкистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунен. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 36 квадратный метр 235,000 сомон аст. дӯстон азиз, духонагаҳай 36 квадрат дар 4 этаж, шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. 235,000 ай, ҷош ҷои обод ай. дӯстон азиз, нигоҳ кунед, сентри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. хона мега ремонтиш нав кардагӣ ай, абои кардагӣ. хоб шароитои беҳтарин барои зиндагӣ кардан, мақсад удобство ҳамаш қонуну қоидааш хати. кадомитон дар корай 36 квадрат ай, 4 этаж ай, 235,000 сомон. худо хоҳад бо арзон мекунам. ина марамат бардорае ки ай Кӯлоб, аз сентри шаҳри Кӯлоб хонаи замонавӣ кофтесен. пас тамошо кунен. ина марамат дар рақамҳои ахираш 6994 занг бизанен. видеонавора то охир сабр кард тамошо кунед. нархҳо арзон бача азиз. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 160,000 сомон ай бача азиз. се комната квартира дар этажи Цоколни, масоҳати 80 квадрат дар шаҳри Турсунзода, Регари Пешина, дар 3 микрорайон ай бача азиз. 160 фикр мекунем ихели нархҳо бача азиз, ами редка мешава. ами кадомитон дар корай харидори серьёз нен, айноми канали Саудо ТВ занг бизанен. дӯстон, чизе ки мо эълон мекунем ба хотири пешрафти мо, айноми мо занг занем, бо беҳтарин мешавад. лайкотона гузорен дӯстон, дар канали мо обуна шавен, подписатсия кунен. ами дастгирии шумо пешравии мо ай. ай киҷо хона дар корай, квартира дар корай, замин дар корай, шумо таги комментария як бор бинависед, оли навори баъда иншоалло ки мо навор мекунем. мо фақат мегем комментария кунен, ай рӯи комментҳои шумо навори баъда пешниҳод мешавад. дӯстон, мегзарем ба сеюмин замини фурӯши арзонак. 55,000 сомон замин, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. замини назди ҳавлигӣ бачаҳо. замин барои зиёраткорӣ не. ширкат да деҳаи Работ мега 12 сотих замин 55,000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp-шам мегзорам, занг бизанед. мега ки соҳиби замин ҳуҷҷатош сертификат ҳастай, қарор дора, об дора, свет дора,
мактаб масҷид наздикаи ҳамсояҳо зиндагӣ дорад. ба мошин алиш ҳам мешавад. Варианти алиши ба мошинам астаи хел ба нарх 12 сотиқ заминай 55,000 мега. худохоҳад бо арзонтон мекунад. серьёзни мақсад заминхаротон муроҷиат карда метавонед. ягон акатон, ягон дӯсту бародартон агар ҳамин территорияи замин гуфтеса боша, метавонед видеоро падилиса кунед ёки ҳамин замина рақамҳои соҳиби замина роҳишон кунед. беҳтарин кор мешавад. агар шумо нахарен, як талай кунед навор тоб рава ҳамин замин иншоалло ки савдо мешавад. дӯстони азиз, мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлегӣ. 175,000 сомон хонаи назди ҳавлегӣ нигоҳ кунед. 5 сотиқ, 2 хона, деҳаи Кулобод, ноҳияи Ёвон, 175 бо арзон мешавад. телефоншон ахираш 5657. хона дар деҳаи Кулобод дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. масоҳати ҳавлӣ 5 сотиқа ташкил метиҳад. дорои 2 дар хона, срочна фурӯхта мешавад. кредит вариант ҳам аст бачо. 35% фоизи пул шатия мега уснша то 3-4 моҳа битан мешавад. нархш 175,000, 35% пешпардохт, боқӣ монда моҳона ҳами 4-5 мода бисворен. беҳтарин вариант ай. кадомитон шароитотон ранги масис таракай. ина дӯстон беҳтарин вариант. занг бизанен бигиринш. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлегӣ арзон. 170,000 сомон хонаи назди ҳавлегӣ дар ноҳияи Восе. ҳамин тарафи дасти чапа нигоҳ куненда бачо, як хушрӯ нигоҳ кунен. лайк намондаен. ҳамин як бор лайк монед мефаҳмем ку чи ай лайк. ҳамин як лайк мегзоред навори мо тоб мерава. тоб ки рафт, хонаҳо иншоалло савдо мешава. шумо да савоб мешава. 3 комната масоҳати 4 сотиқ замин. ман навора бачаҳо мулоим кафҳамонам мақсад хушрӯ гӯшле мефаҳмед иншоалло. деҳаи Мирали Маҳмадалӣ, маҳаллаи Мирали Маҳмадалӣ, ноҳияи Восе, 170 сетано нархш. рақамоша мегзорам. оиди ами хона далчи маълумот бигирен. чихел десен шланг дар ҳавлӣ о ҳаст. мактаб, масҷид, бозор о қадури нестан. хулоса ки ҷошам ҷои созай. кадомитон мегирен занг бизанед. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлегӣ фурӯшӣ. анаи хона зурай бачаҳо медонен. и территория Душанбедай 275,000 сомон ай нархш. 275,000 сомонӣ. 3 комната, 3 сотиқ замин. шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. ҳавли фурӯшӣ иборат аз 2.5-3 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, баня, обсвет ҳаст. 2.5-3 сотиқ замин. хоб ремонтҳои хона хушроак кардагӣ барои зиндагӣ ба талабот ҷавобгӯ кардемша. хаяка и зиндагӣ ай дӯстон. ҳолати мешавад сум ҳастай, ҳолати мешавад сум нестай. хеле палаҷанӣ бисёр мешавад. хай мешавад рӯзе ки сум дар кор хона савдо мешавад. мешавад рӯзе ки сум меғалта бо хонаи нав мегирем. ира ҳамаи мо медонем бачаҳо азиз. 2.5 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, Рӯдакӣ, Душанбе, 275,000. ҳавли стяжка. хоб далши зангза пурсон шахт. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ якхонага. 62 квадрат пака без перегородка якхонага ҳисобиш кардиян дар 10 этаж дар 8 маҳаллаи шаҳри Хуҷанд. 187,000 сомон. нарха бинем бачаҳо, нарха. ҳамин яда бор конкретӣ мегум, хонаҳоро қимат мондем. ҳамин тамошобинам бовар кунен, шумораш кам шид. баъд ҳамин лайк, поделитсаву подписатсия кам шид. гуфтем бачаҳоро дастгирӣ кунем, шояд бачаҳо дастгирӣ кунанд. шумо лайкҳои чандама гузоштем бачаҳо, як бинен. мега ки ҳамин хонаро мо 187,000 мондем. 62 квадрат ай. як хонага без перегородка дар 10 этаж 8 маҳаллаи шаҳри Хуҷанд ай. кадомитон дар лозимай занг бизанед дӯстон, бигиренаш. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара.
ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. ва дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳаволигии фурӯши арзонак. 295,000 сомон хона бо тамоми санъатш бачо фурӯхта мешавад. пул дорӣ бигириш, надорӣ лайкиш мо бачо азиз. 3 комната 5 сотиқ замин дар чарамгарони шаҳри Кулобай. 295,000 хона дар наздикии масҷиди калони чарамгарон қарор дорад. иборат аз хуб 2 хона ва калидор, отдельни меҳмонхона, уша 3 ҳисоб намешавад. эзумхона, газхона дора, об 24 соат, свето ҳам пака 24 соат ҳастай. хона мега 5 сотиқ замина ташкил метиҳад. дарвозаи фасон часпондагӣ, чарамгарони Кулобдай, ҳавли Шамхишроак, стяжка, ҷои огород, проекти фасони замонавӣ, зиндагии шоҳона. занг бизанем бача азиз. ва дӯстон, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. ҳамин шумо дастгирӣ кунен, мо ҳам мардаке бачо дастгиритон мекунем. дуҳуҷрага квартира дар 5 этаж бо масоҳати 45 квадрат метр, 200,000 сомонӣ. ина марама дӯстон, 45 квадрат 200 бо арзон мешава, медонен? бо арзон мешава, худо хоҳад. хуб, 5 этаж, 4 маҳаллаи Регар. телефон шахириш 99 98 занг бизанем бачо азиз. хона чӣ хел мебинен? ҳолати коробка, 2 хона кардагӣ, перегородка кардагӣ, 5 этажам этажи созай дӯстон. тирезаҳо роҳи калона нигоҳ мекунад бача азиз, роҳи беруна хулоса. ина масъала якча мақсад метонен ҳоҷатхона кунен, якташа метонен баня кунен, якташа метонен кухни кунен, дутайгаша метонен хона кунен бачако. занг бизанен, далши маълумотша аз уми канали мо бигирен. квартира арзон дар корай, ай ҷои обод дар корай, ай доми соз дар корай, пас занг бизан биги бачоша. дӯстони азиз, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. нигоҳ кунед дӯстони азиз, 165,000 сомон, 3 хона дар 3 этаж, 100 квадрат, 100 квадрат, 165,000 сомонӣ. ҳамиҷа бачо ашибка шидаги боша мегум. ҳами тец да шаҳри бохтара инҷа мега ки ноҳияи Ёвон, хай пионерский. ҳами территория тец адрес бу дар инҷа ноҳияи Ёвонам адрес омадагиай. ҳами тец да киҷо боша? ма мақсад айрӯи ки навор мекунем ҳаррӯза теци шаҳри бохтар ҳастай. оё ки дар ҳамин Ёвонам боша тец бачако азиз? хуб, назди химзавод мега тецтай, ноҳияи Ёвон, пионерский да. 3 хонага 100 квадрат, 165,000 сомонӣ, ремонтош кардагӣ. лозим боша зангза бигиренеш. дӯстон, мегзарем ба 11-ҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ 38 квадрат, шаҳри Ваҳдат, Табрез 2, ремонти фасон замонавӣ, 1 хонага дар этажи 3, Табрез, шаҳри Ваҳдат, 250,000 сомонӣ. кадуметонда квартираи ремонт кардагӣ тайёр лозимтонай, шанси беҳтарин айдаст натем бача азиз. не ки фақат срочняк бадай. квартира мега кам тарак арзон мешава. далши маълумот ба тариқи рақамҳои ахираш 84 84 муроҷиат карда метавонед. бачаҳо азиз, ҳамин чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, комментария кардем, ҳамаша мондум бачаҳо. дига ҳеҷ наёфтем ки навортон кунам. ана далши ма WhatsApp мегзорам, роӣ кунен, хонаҳотона чизе дорен роӣ кунен, ё ки омадан ай пеш навори профессионал мекунем, рекламаи хушрӯш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram. ва дӯстон азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.